Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Dushanbe City. Хоб бародаро, мо айни ҳол чанд рӯз шид ки видео напартофтесем. Нашуд реклама метонед дар номерои админ 115 дар боло экран метонед ки зан занен реклама, мо ҳатман кӯмак мерасонем. Хоб дӯстон, хонаи навбати мо дар ноҳияи Фирдавсӣ, Гипразем, Ваени Гарадок қарор дора. Доми 8 этажа. Дома диден где-то якним сол шид сохта шудааст дӯстон. Барожда бо домои дигаи забориса. Хоб, раҳ полни асфалт. Домой нахели аламоват агет сафеди зарду кабуту 8 этажа дом дӯстон. 7 этаж дар Хонаи Фуруши қарор дорад. Та комната оз мебурем ба даруни хона ҳама нишон метем, маълумоти пурра метем, нарх навора гап мезанем дӯстон. 72 квадрат. шумо ҳатман тамошо кунед дӯстон, лайк монед. Нафарое ки беобуна шуда тамошо мекунанд, ҳатман обуна шавед дӯстон. Ба ҳазур тамошо кунед. ин ҳару фарои дом гуфтем ки домои навастройка шуда, домои зард. хоб, медорем ба даруни падез дӯстон, аз ду тараф роҳ мешавад. ин роҳш роҳи падвал бигем. ин роҳ мешавад ба этаж баромадан лестница. хоб, якта лифт дорад дӯстон, лифти калон. хоз медорем ба навор мегирем. падези кушоди калон дӯстон. мерем ай боло сар бекунем баъзу. хоб бародаро, ина дар 7 ошона қарор дорем. аз ду бар лестница мешава. лестница мобайн лифт. я лифти кушод дора. хоб, ростаки хона калидор мешава дӯстон. падез ба тарафи хона. дома якним сол шид сохтан шуда. уже ҳама хонаҳо бисёриш сохта шудааст, тайёрам ремонтошон. хоб, хонаи мо дӯстон ба навор гирифтесем. нами хона қарор дора. ина медорем ба дарунаш. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ремонташ соз аст дӯстон, наҳо ремонт кардагиай. аз як мебинем. нарх навоша гап мезанем, номерои соҳиби хонара мемонем, занг мезанем дар номеро дӯстон. хоб, нигоҳ кунем дӯстон, аз тарафи дасти ростакӣ медурем. тарафи дасти рост роҳ мешава. якта стенка мондагиай, стенкаи танаи девонӣ. як хона ростакӣ, дигараш аз тарафи дасти рост. ишам камтар дуртар аз иш. хоб, душевой отдельно мешава. ростакӣ кухня мешава. кухня медурем, тамошо мекунем. хоб, кухня нигоҳ кунед дӯстон, арка кардагиай. тризо жалузи, тризо. хонада чӣ месад дӯстон? хонада бисёр чизош месава. холодильник, стиральная машинара, телевизора мақсад мегиранд. кухни гарнитур, ҳамаи чизо меса. хона отопление надора. дар хона, обши хона 72 квадратни метра. да 7 этаж хона қарор дорад дӯстон. хоб, кухниш калони баъдай размерушо наметавонам гуфта. квадратиш 72 квадрат. обши ҳами хона, полош ҳамаш ламинат, абой задагӣ кагнада, болошам хеле люстра фигура кардагӣ. мебарем дига хонашона мебинем дӯстон.
хоб димги хона шинаи шамарка кадагаи ранг кухни дӯстон. Як тризаи калон пешда. Ремонтш идеала. Люстраи калон задагай. Пол ламинат. Розеткаи антенна. Ҳама чиз симпинг зарондагай. Болош нахели натижной патология. Холиношунам мегирам дӯстон. Холиношунам мегирам, хонара хол мекунам. Баъзе чизош бисёр чизош меса, бисёр чизои дар коша мегирам. Хоб, аз тарафи дасти чап ҷои ҳоҷатхона мешавад, кафезадагӣ, вентилятсия. Барангиш ҷои душевой. Кафел, ваннаи калон. Холошон филсофага, телевизор. Ростаки дӯстон як хонаи дигар мешавад. Динги хона. Полишам ламинат. Хеле камтар арка кадагиай болош. Триза. Тризаш бари дом не мобайн я хеле блокода. Ай бера нишон додем, мобайн ҳавоида триза. Ремонтошон хеле аҷоибот, супер ремонт бигем мешава. Ама камбудиёш қати кадагиай хонора. хоб дӯстон як борига такрор мекунем ки хона қарор дорад дар ноҳияи фирдавси гипразем орентир ва ини гарадок доми 8 этажа 7 этаж дар хона қарор дорад. Дута комната 72 квадратни метр. Нархи хона дӯстон $40,000 $40,000 амрикоӣ хариди фурӯш ба асъори миллӣ фурӯхта мешавад. Муомила дорад. номерои телефон барои тамос 904 62 33 935 51 49 67. Кадоме ки чизе нафаҳмед дар ҳамин номеро занг мезанед дӯстон. соҳиби хона маълумоти пурраро метиҳад ва чизе ки нафаҳмиден мефаҳмонанд дӯстон. хоб шумо лайк монед дар канал, подписаться кунед, обуна шавед дӯстон. кадоме ки хонаи фурӯшӣ дорад мехоҳем ки реклама кунем, ҳатман дар номерои ватсапи мо дар рӯи экран админ нависта шуда 915 61 53 53 сурат ё ки занг занед нависед дӯстон, мо барои шумо реклама кӯмак мерасонем.